Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстони азиз, Худованд сарбаланд ва обод бошед. Чунон ки ваъда додем, модара посольства бурдем, номнавис кардем, алҳамдулиллоҳ. Рӯзи гузашта, як ду рӯз пеш буд. Ина имрӯз худшу занг зан, соатҳои 4 бега ё 3 буд, валло алам, ки мақсад бигиред, дастурошу нависемш. Алҳамдулиллоҳ, ина дамадаи рафтаистем, иншоалло билетша мегирем, суворш мекунем, бо иншоалло худ мебине, ки бо сари баланд модаре ки муҳтоҷ буд, модаре ки дар ҳолати вазмин буд, дар як мойка кор мекард, алҳамдулиллоҳ, ба мақсад сабабаш ҳамон акай Умед чида мо ёфтемаш. Иншоалло бародаро ина бозори Люблино сум ҷамъ каранд, иншоалло мегирем, ҳозир роиш мекунем. Хай, тамошо кунед. Ин иншоалло да Мадридам расидем саломат. Парвардигор мегӯяд, ки мақсад ҳар як суме ки дар роҳи ман, дар роҳи хайр мешавад, чанд карата ба шумо боз мекарда. Яъне ки дар корҳои хайр ҳеҷ гоҳ саркашӣ накунӣ, ҳама вақт ҳаракат кунӣ. 1 рублай, 10 рублай, 100 рубле ҳастай, дар роҳи Худо ба махсус санҷида бароед. Авваланаш ба бародарон ё ки хоҳарон ё модарон, ки ниёзманданд, дасти кӯмак дароз кунӣ. Иншоаллоҳ, ҳамон қадар бо Парвардигор худаш суми шуморо дучанд карда боз мегардонад, иншааллоҳ. Ин иншаалло дар Дамадид омадем. Соат чанде? 7:25 шав, рӯзи шанбе, иншаалло. Салому алейкум ва раҳматулло, бародари азиз. Алҳамдулилла, мо билети модара гирифтем, ина 44 000, барое ки ҷо кам дай, дастрош нагирифтанаш. Алҳамдулилло, модар ина суворш мекунем, мерава. Модарҷон, агар ягон сухан дошта бошед, бигӯед. Ҳазор раҳмати калон ба бачаҳо, ба ёрдаме карагишу. Парвардигор Худованд хайр ва хайри қиёмату гардонава. Омин. Парвардигор баракату бития, барори корту бития. Ҳазрат Хуҷа Хизр назар кунад. Саломат бошед. Майли, акай Умедҷон, ҳазор раҳмати Худо. Ина билети модар, иншаалло, ҳозир боз суратша мемонда инҷа. Худо нигаҳбонту бошад. Рафтӣ, бо да ҳаққи ғарибачҳо дуо кун, иншаалло. Худо нигаҳбоншу боша. Хизмат кардам ба Худо, на ҳар касе кора мекунад. Машаалло, беҳтарин ши, модарҷон. Наку инаи Дамадеда, Дамадедов. Ина як кас давидаеста, як кас уфтодаестода, як кас гиря дора, як кас хандидаестода. Ай, Худованд ҳамара нигаҳбон боша. Майли, модарҷон, роҳи сафед, паноҳи Худо. Майлиш, роҳи. Майли, бародар, омин, роҳи сафед.